салому дуруд ба ҳар яку як шумо бародарони муҳоҷир, бародароне ки ба рондани мошин дар ҳудуди Россия машғул ҳастед. Фарқ надорад. Так рондани такси, рондани мошини худатон бошад, ба рондани мошин шумо ронанда, яъне ки водитель, пас ин навори мо барои шумо. ҳатман наворро то охир нагузарона тамошо мекунем. Дар сари навор, дар байни навор, дар охири навор бошад, ҳатман маълумоти даркориро барои худ пайдо мекунед. ба шабакаи мо YouTube канал Муҳоҷир ва Қонун ва ба шабакаи мо дар Telegram Қонун РФ ва дар шабакаи Телеграми Хуҷансити обуна шавед ва маълумотҳои ҳуқуқиро барои худ дар бораи муҳоҷират бошад, дар бораи рондани мошин, дигар маълумоти ҳуқуқиро барои худ пайдо кунед. Ва дар ҳамин навор дар якон комментарияш ман шабакаи Телеграмамро мегузорам, метавонед ки даромада обуна шавед. имрӯза навор дар бораи он ки агар шуморо полис манъ карда, шумо аз гузаштани ташхиси тиббӣ даст кашидед, чӣ мешавад? ҳаст қонун таҳти рақами 195. дар ҳамин қонун ҳаст статья 1226, яъне ки статья таҳти рақами 12.26. ба шумо чӣ мешавад? шуморо ба ҳамин статья ба ҷавобгарӣ мекашанд. вақте ки шуморо полис манъ кард ва шумо аз гузаштани ташхиси тиббӣ даст кашидед, ва фарқ надорад шуморо гаишник маҷбур кардем, ягон киси дигар маҷбур кардем, шумо даст кашидед. вақте ки шумо даст мекашед дар ин чиз, шумо мастии худро ба гардан мегиред, яъне ки шумо ё наркотик истеъмол кардаги ҳастед, ё арақ хӯрдаги ҳастед ва шумо дар ҳолати мастӣ қарор доред, ба гардан мегиред. вақте ки шумо рафта ҳамаи ташхисҳоро мегузаред, ба шумо ягон ҷавобгарӣ намешавад. барои ҳамин ҳеҷ гоҳ аз гузаштани ташхиси тиббӣ отказ накунед. барое ки вақте ки шумо даст мекашед, ба шумо ду протокол метавад. як протокол нависае ки шумо отказываете сознательно, яъне ки ба ақли расо, ба ақли солим ман аз ҳамин чиз даст кашидам гуфта шумо имзои худро мегузоред. ва дар ҳамон протокол ҳаст статья 51 Конституция Российской Федерации, яъне ки қонун таҳти рақами 51 гуфтагӣ аст ки разъяснили меня мои права. шумо мидонед ки ҳуқуқҳои маро ба ман гаишник фаҳмонд ва ман ба ақли расо ба ҳамин чиз розӣ ҳастам. ман аз гузаштани ташхиси тиббӣ даст кашидам. вақте ки шумо даст мекашед, шуморо гаишник уже мара маҷбур карда ягон ҷо жалоб карда наметавонед, барое ки шумо ба унҷо нависае ки 51 статья Конституции Федерации таҳти рақами 27 шай унҷо ба разъяснили мои права, никто против себя и своих близких имеет право не давать показания. яъне ки нодонистани қонун аз ҷавобгарӣ озод намекунад. незнание закона вас не освобождает от ответственности. барои ҳамин вақте ки шумо отказ кардед, ҳозир мувофиқи 1 январ қонунҳо дигар шуд, штрафҳо қимат шуданд. аз 1.5 то 2 сол бекор карда мешавад ҳуҷҷати ронандагии шумо, яъне ки лишени прав, 45,000 штраф. баъд рафта баъди ҳамун 1.5 сол бошад ё 2 сол бошад, ҳуҷҷати ронандагии худро рафта аз полис экзамен спорида мегиред. ҳамду наметиҳанд ба шумо. ин бисёр мушкилӣ аст, барое ки як хел одамҳо ҳастанд, мошин ин единственный источник дохода, яъне ки пул меборад дар оила, кор мекунед мошинкати, кори шумо мошинкати вобаста. барои ҳамин аз ҳамин статьяҳо огоҳ бошед. наворҳои бекории тиктоку тамошо накунеду, наворҳои даркориро гирифта ба мардум равон кунед ки то ки дигарҳо аз ҳамин чиз бохабар бошанд. ман ҳозир ҳамту мошина доштам, навор кардам, барои он ки дар як группа ҳозир як аккаунт навистам ки мана фиреб кардану правама решат мешавад, чӣ мешавад. бале ягон юрист, ягон адвокат дар ин ҳолат ба шумо ёрдам намекунад. дуюм масъала, масъалаи перевод. перевод барои ҳуҷҷатҳои ронандагии тоҷикӣ лозим нест. праваи мо у шумо международный входит в воинскую конвенцию. есть ҳамин хел чиз, воинская конвенция ҳаст, дар он ҷо Тоҷикистон ҳам дохил мешавад. мувофиқи договори умумии ҷаҳонӣ мо метавонем ки дар 25 давлати дунё бо ҳуҷҷати пластикии ронандагии тоҷикӣ рондани мошин машғул бошем. не ки кор кардан ба ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ мумкин нест. агар қабидану тасдиқ кардан ки шумо кор карда истодед, дастафка бошад ё мошини гурзавои дигар чиз, ба шумо аз 15 то 25,000 штраф то 15 сутка метавонанд ки бурда шумо маҳкам кунанд, барое ки шумо ронандае ки бе ҳуҷҷати ронандагӣ ба рондани мошин машғул буд ҳисоб мешид, яъне ки водитель без прав. худованди меҳрибон ҳамотон нигаҳбон бошад. бо дар наворҳои дигар ҳатман бо дигар чизоша ҳамин чизо гуфта мегузарем. Хуҷансити шабакаи телеграми Қонун РФ шабакаи ман даромада обуна мешем ва ба YouTube канали мо обуна мешему. аз наворҳое ки дар бораи ҳуқуқҳои муҳоҷир дар муҳоҷират дар Россия ҳаст бохабар мешем.
саломат бошедон. наворҳои навро интизор шавед.